салом дӯстон, мавзӯи Суперлига боз метавонад ба саҳифаҳои якуми рӯзномаҳо барояд. Агар шумо фаромӯш накарда бошед, се даста Барселона, Реал ва Ювентус аз проект набаромаданд. Новобаста ба тамоми санксияҳои эҳтимолӣ нисбати ин дастаҳо, маъз ҳамин клубҳо то охир дар андешаашон устувор монда аз идеяи Суперлига даст накашиданд. Гуфта мешавад, ки лоиҳаи нави он омода аст ва ҳафтаи оянда Реал, Барселона ва Ювентус онро ба оламиён пешниҳод хоҳад кард. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо топ Лигаи Аврупоӣ ба бозиҳои худ баргаштанд ва имрӯз моро як қатор рақобатҳои ҷолиб интизор аст. Барои бозам шавқовартар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ин навбат проекти пешниҳодшуда чанд тағйиру иловаҳо дорад. Дар нақшаҳои нави Перес ва ҳамкорони ӯ ин идея аст, ки дастаҳо тавассути даври интихобӣ, ки чемпионатҳои дохилӣ хоҳанд буд, ба Суперлига роҳ ёбанд. Агар хоҳанд, пештар чунин буд, ки чанд дастаи муайян иштирокчии ҳамешагӣ ҳастанд. Рӯзи панҷшанбеи оянда саммити индустрияи варзишӣ баргузор мешавад. Президенти Ювентус Андреа Аннели дар он баромад хоҳад кард. Гуфта мешавад, ки мавзӯи асосии ӯ Суперлига аст. Дар ин ҷавомат на танҳо Аннели, ҳамчунин ҷонибҳои Реал ва Барселона ҳам фикрҳои навро атрофи Суперлига пешниҳод хоҳанд кард. Барои таъсир расондан ба фикру андешаи ҷомеаи футболӣ, Аннели дар баромади хеш ишора хоҳад кард, ки Ювентус иштирокчии ҳамешагии Суперлига нахоҳад буд, балки чун дастаҳои дигар тавассути чемпионатҳои дохилӣ рухати онро моли худ мекунад. Реал, Барса ва Ювентус мақсад доранд то собит кунанд, ки системаи кунунӣ фарсуда аст. Диққат ба футбол рӯз то рӯз камтар шуда истодааст. Барои аз даст надодани қурби худ ба футбол пайдаҳои нав аз ҷумла проект ба мисли Суперлига лозим аст. Бисёриҳо аз сифати футбол дар Аврупо розӣ нестанд. Аз ҷумла сатҳи сифати Лигаи Чемпионҳо бисёриҳоро қаноатманд намегардонад. Суперлига ва ширкати А22 ки шахси ҳуқуқӣ маҳсуб мешавад, бар он назаранд, ки сабаби асосии бо суръати баланд пас рафтани футбол қоидаи фейрплей молиявӣ мебошад, ки ба дастаҳои мисли ПСЖ амал намекунанд. Ин ноадолатӣ аст ва барои пешрафти футбол ва як такони нав бахшидан ба он Суперлига ҳатман лозим аст. Хотиррасон мекунем, ки чанд моҳ қабл ин проект ба олами футбол омад, вале ҷомеаи футболӣ онро хуш қабул накарданд. Барои бисёриҳо ин маънои вафоти футболро дошт. роҳбарони дастаҳое, ки ба Суперлига шомил шуданд, зери тӯфони шадиди танқид қарор гирифтанд. Аксари дастаҳои ба фишори ҷомеаи футбол тоб наварда дарҳол эълон карданд, ки аз ҳаққи иштирок дар чунин мусобиқа даст мекашанд. Бархе аз дастаҳои дигар ба танқиди мухлисони худ тоб наварда аз Суперлига баромаданд ва албатта санксияи УЕФА-ро нисбати клубҳо фаромӯш намекунем. мавзӯи туби тилло то ҳол ҳам ором намешавад. То ба имрӯз ҳам бисёриҳо аз ноадолатӣ дар спурдани ҷоиза меноланд. Баъд аз фикру андешаҳои даҳҳо футболбоз, ки Мессиро арзандаи ҷоиза нашумурданд, акнун собиқ президенти УЕФА Мишел Платини ҳам ибрози андеша кард. Месси бояд туби тиллоро намегирифт. Барои чӣ ҷоизаро ба ӯ доданд? Дар Лигаи Чемпионҳо кӣ ғолиб омад? Магар Месси? На, Жоржино ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳоро гирифт. Аз ин бармеояд, ки ҷоизаро бояд Жоржино мегирифт, гуфт Платини. худи Мишел ҷоизадори туби тилло аст. ӯ дар вақташ футболбози хеле зур гузаштааст. сонҳои мисли аввал худат ягон чиз бурд кун, баъд дар бораи Месси ҳарф зан, нисбати ӯ рост намеоянд. Платини соҳиби ҷоизаҳои бешумори инфиродӣ ва даставӣ мебошад, яъне нафаре аст, ки ҳаққи гап заданро дар ин мавзӯъ ба пуррагӣ дорад. аммо Платини на Левандовски, балки Жоржиноро номзади асосӣ гуфт. ӯ ҷоизаҳои ба дастовардани нимоядгари итолиёвиро бартар аз ҳамаи голҳо ва асистҳои Мессию Левандовски шумурд. хотиррасон мекунем, ки Месси танҳо 33 хол бештар аз Левандовски гирифта туби тиллоро аз худ кард. Жоржино танҳо зинаи сеюмро дар овоздиҳӣ гирифт. аксари футболбозони касбӣ аз ҷоиза розӣ набуданд ва ишора мекарданд, ки онро бояд Левандовски мегирифт. ҳамлагари полшагӣ баъдан ҷоизаи зебестро, ки ФИФА медиҳад, аз худ кард. Ба Жоржино кубоко дода шуд, ки ин ҷоиза барои натиҷаҳои ба даст овардааш мебошад. туби тиллоӣ барои бозингари беҳтарин дода мешавад. шумо чӣ фикр доред, дӯстон? Жоржино аз Месси зуртар аст? Левандовски бо голҳояш соли гузашта арзанда буд. ин ҷои баҳс надорад.
чунон менамояд ки Фабиан Руис ниҳоятгари испанӣ як умр дар Наполи бозӣ мекунад. Ба назар мерасад ки ин футболбоз дар шаҳри Неапол каме зиёд истод ва бояд барвақттар аз сафи неаполитанҳо мерафт. Чандин маротиба дар равзаноҳои хариду фурӯш гуфта мешуд ки Барселона талабгори асосии ин ниҳоятгар аст ва ӯ дер ё зуд ба Каталония хоҳад рафт. Ва аммо баъд аз ҳар равзанаи трансферӣ мушоҳида мешуд ки Руис дар Наполи боқӣ мемонд. Тибқи хабарҳо Фабиан мехоҳад ҳамаи чизро акнун таҳти назорати худ бигирад ва ба клубҳои дигар гузарад. гуфта мешавад ки ба Карло Анчелоти бозии ин футболбоз хеле писанд аст. Папа Карло дар наздиктарин равзанаи трансферӣ ба шикори Руис мебарояд. ниҳоятгари испанӣ шартномаи худро бо дастаи шаҳри Неапол тамдид накардааст. муҳлати қарордодаш бо Наполи то тобистони соли 2023 амал мекунад. мадридиён мехоҳанд барои харидории Руис нархи хубро пешниҳод кунанд. гап сари 55 миллион евро меравад. агар неаполитянҳо барои гуфтушунид бо Реал омода бошанд, боз якчанд миллиони дигарро метавонанд ҳамчун бонус ба хазинаи худ ворид намоянд. Фабиан Руис 25 сол дорад. ӯ метавонад ба муддати чандин солҳо бозии устувор ва барқарорро дар хатти ниҳояи мадридиё таъмин кунад ва кафолат диҳад. дар бораи ҳодисаҳои Украина ҳама гап мезананд ва нигаронии худро баён мекунанд. подписчикои Роналдо аз ӯ амалеро интизор буданд ва билохир Криштиану аз хомӯшӣ баромада андешаи худро атрофи вазъияти Украина баён намуд. ӯ дар саҳифаи инстаграмаш чунин навишт: мо бояд ҷаҳонро ба хотири фарзандон ва насли оянда беҳтар кунем. барои сулҳу оромӣ дар тамоми олам дуо мекунам, навишт дар сторизи инстаграмаш ҳамлагари Манчестер Юнайтед. тавре маълум аст дар олами инстаграм Роналдо шоҳ аст. ӯ ягона одаме мебошад ки дар ин сомонаи иҷтимоӣ 400 миллион обуначӣ дорад. ин аз аҳолии аксар кишварҳои олам ба маротиб бештар аст. ҳар сторизи Роналдоро миллионҳо нафар мебинанд. воқеан ҳам ҳамлаи Русия ба Украина дар олами варзиш тағйиротҳои хеле зиёдро ба миён овард. гуфтаи варзиш без сиёсат дар олами муосир умуман кор намедиҳад. ҳамаи чиз ба ҳамдигар печидагии хеле зич дорад ва варзишро без сиёсату сиёсатро бе варзиш тасаввур кардан номумкин аст. агар варзиш ва сиёсат ба ҳамдигар дахолат намекарданд, финали Лигаи Чемпионҳо дар ҳамон Санкт-Петербург баргузор мешуд. тавре шумо аллакай хабар доред, финали Лигаи Чемпионҳо дар соли 2022 на дар Питер, балки дар Париж дар варзишгоҳи Парк де Принс баргузор хоҳад шуд. ин қарори УЕФА аст. ҳамчунин чандин мусобиқаҳое ки бояд дар шаҳрҳои Русия аз навбаҳои зимистона доир мешуданд, аз ҷониби федератсияҳои марбута манъ шуданд. футболбозон бо ҳар роҳ кӯшиш мекунанд хизмати худро ба ҷабрдидагон бо сухан ва навиштаҷоташон расонанд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.